салом алейкум сарбозони ватан. даставвал ҳамаи шуморо ба ин рӯзи иди артиши миллӣ муборакбод мегӯям. ҳамаша дар хизмати ватан модар бошен. ана бисёр дар инҷа сарбозо хоҳиш карданд ки якдо анидод албатта баъри шумо айноми бобоҷони тиллоитон сарбозо дар дуруни рота дар казарма хованд ки яке падём меша бобоҷони тиллоишон медроя. ҳама маладоёро хов мехезонанд, мегӯянд давай як тап дарав арӯз шен, як тап дарав домод шен, як тап чашен сразу туй бихезен туй мегӯянд хай дарав як таш арӯз мешавад, дарав як таш шаб мешавад, як таш автоматикашон офис доранд. албатта ду се та офис доранд, навозанда доранд, бодурушон камерачи ҳам доранд. сразу як таш берсиро мегиранд, сразу камерачи офис ау тараф, арӯзу домод ай тараф, бобоҷони тиллои урра офис хондаист ид муборак, истиқлолият муборак гуфта ҳофиз урра хондаист бобоҷони тиллоӣ барои рафтани шуморо 100 рӯз монд гуфта урра хондаистам. дига ин камерачи берсиро гирифта урра сёмка кардист домоду арӯса ҳамара айрӯи миллион рақсу бозӣ. яке офитсеро меоянд чӣ гапа ҳама разайдис мешава. қафои корубор шав вечерни проверкара мегзаронанд ки маладои камерачи гирара сар мекунад. дига гуфта гира кам мекунад, мега ҳама атбой ҳама хор омадааст, чӣ гира кардасти, чизе буд набуд, гузашт тамом. дига бобоҷони тиллоӣ ҳама қафои коршон шиданд. мега ҳама қафои корши зур шида ку неке марият шида аламон кеста гирам омадаст. мегӯянд чӯ бохи тамом чизе буд гузашт. мега ҳо шумо да тамом тина домод арӯз шиди офис буд ҳама тамом. лекин пага рӯз мешава абетида авқота мехӯрем, вақти хов дарам ба мара мепурсанд ки ку камера чи иҷа биё, ку камера кади ку касета ма чӣ мегум ба